Ассалому алайкум бародарои ғариб. Салому алайкум бачаҳо, ҳама каса созен хубен. Бигзор бародаро хуб бошен, саломат бошен, сеҳати сарбаланд бошен. Бачаҳо, я аҳволпурситон кунем, гуфтем кадами хай мебина ки иншаалло ҳамин видеои моро бародар чӣ ҳол дорӣ дар ин ҳамин барфҳо нигаҳ кунем. Бачаҳо, барфа дар ҳамин хинакиҳо. Бачаҳо, ҷотон гармак ҳаста, бародаро тани ҷонтон сеҳат боша. хай мебинем ку чанд бародари ғариби мо дар ҳамин мақсад Россия ҳаста. Саломи моро алек мегира, кадоме алек мегира. Мақсад морам салом ша, бо алекат бар салом мегем. Бародарҷоно комментария да любой тата салома алека ажда дорум. Мақсад чӣ гуфтаниюм? Мега ки гандума дарав кардиму бастам қавза. О Россия мегам банди дилам меларза. Россия бурор илоҳи хонат сӯза. ай очам ҷидон кардан дили ҷигарам месӯза. Бародаро ҳамаи мо иншаалло ки ба ниятҳои нек омадагием тарафҳои Россия. Мақсад бисёри одамо шахсан ман орзу мекунам ки кор кунам падару модара ҳаҷ роҳӣ кунам. Бигзор худованд кадами ҳамин нията дар дилаш дора аъло қувваташ бита кор кунаву падару модара дар ҳаҷ роҳӣ кунам. ҳамаи ғарибое ки дар ҳамин мақсад рӯи дунё ҳастанд, худованд нигаҳбоншон бошад. худованд ҳамеша сарбаланд бошен, ҳамеша дар кортон худованд барака равзад. бародаро боя борига салому алайкум. Саломи мани ғариб ба ҳамаи ғариб бачаҳо зинда бошен. Шерои Алло, Тоҷикистон дар любой ҷо ба пеш.